студент ҳастанд ё кор мекунанд ё зиндагонӣ мекунанд то синни 30 сола буд ё ки 31 сола буд. Агар ки шумо интизор бишавед ки худшон равон кунанд аз ҳисоби худшон. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман дар видео лайк монед, бо диққат то охирша гӯш кунед. хоб нафарҳое ки мехоҳанд фаҳмиданд ки патентҳои шумо дар база дани ҳаст ё ин ки не, номери WhatsApp мебарояд дар ҳамуҷа бинависонед. аз сабаби трудовой договор накардан бисёри вақтҳо мешавад ки патентҳоро яку якбора аннулировать мекунанд. мо хостем имрӯз дар бораи донишҷӯёне ки дар Федератсияи Русия таҳсил мекунанд суҳбат кунем. ҳамин рӯйхате ки 630 000 баромадагиае, оё донишҷӯё дар иҷа ворид мешаванд ё ин ки не. яъне савол ба миён меояд ки оё нафарое ки студент мебошанд аз қаламрави Русия депортатсия мешаванд ё ин ки не. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки новобаста аз он нафароне ки студент ҳастанд ё кор мекунанд ё зиндагонӣ мекунанд, умуман дар иҷа омадагӣ аст ки ҳар нафаре ки шаҳрванди хориҷӣ аст дар Федератсияи Русия қарор дорад ва қонунҳоро хуб риоя кардагӣ нест. мисол пропискаш буд шудагие ё нафарҳое ки кор мекунанд патент кардагӣ нестанд ё студентҳое ки мисол прописка кардагӣ нестанд ё муҳлати пропискаошон гузаштагӣ астае. ана ҳамин нафарҳо кори бори худшона то рӯзи 3 апрела агар ки тоғрӣ накунанд соз накунанд, новобаста аз ӯе ки студенте ё ки коргари оддӣ аз қаламрави Русия депортатсия карда мешаванд. барои мушкилиҳоро ҳал кардан шумо аз нарушенияҳои худтон, аз хатогиҳои худтон дида мушкилии худтонро ҳал мекунед. мисол агар регистратсия надоред, мерен регистратсия мекунед, ё ки патент надоред, мерен ба сахр ва патент мекунед, ё ягон ҷарима, ягон штрафе ки пардохташ кардагӣ нестен, мерен пардохташ мекунед. ҳар як мушкилие ки пештар вақтҳо рамшидагӣ аст ва ба номи шумо ӯ сабт мешавад, ана ҳамон мушкилиҳо метавонанд сабаб шаванд ки то баъди 3 апрела шуморо аз қаламрави Русия депортатсия кунанд. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ва чизое ки мо номбар кардем, ҳар кадомеш ки агар ба шумо тааллуқ дошта бошад, аз паси ҳал кардани проблемаҳои худтон бошед. мо хостем ки ҳамаи информатсияро барои шумо бифаҳмонем, то ки дар иҷа танҳо одамое ки кор мекунанд ё ворид шудагӣ нестанд, махсус студентодам ана ҳамин муҳлат дахл дора. бо эҳтиёт бошед. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо агар документ надоштагирам бошен, хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен ва обратно биёен кор кунед дар Россия, номерое ки дар рӯи экран мебарояд, и одамои бовариноканд ва метавонанд шуморо границаи Қазоқистон баранд, обратно вориди Россия бишем. боз анас нависондай аз 35 сола боло ба чӣ кор мекунад, ин хел нашид. ҳар як нафаре ки корфармо мебошад ва ба ягон кор даъват мекунад, вай принсип ва условияҳои худша дорад. яъне мо дина дар мавзӯи ба кор қабулкунӣ дар Арабистони Саудӣ гап задем. дар уҷа омадагӣ аст ки мисол аз синни 21 солагӣ то синни 30 сола буд ё ки 31 сола буд. ҳаминҷа бигем оинномаи ӯ корхона ҳамин чизае. ҳар корхона ба худаш як оиннома дорад. бародари азиз, як нафари дигар нависондай: салом Сорбон. одаме ки дар Тоҷикистон судӣ мисл дошта бошад, Россия рафтан метавонад пешакӣ раҳмат. бисёр аз сабабҳое ки ҳозир аз рейс мегардонанд, ҳамун таможнида даромадан намемонанд ба Русия, ҳамин доштани доғи судӣ мебошад. бахтовар нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон. ман 19 декабр граница рафта будам. гости дромадам. ман ҳозир Тоҷикистон бирам. баъди чанд ха омадам метавонам. 19 декабр граница рафтагӣ бошен ва гости даромадагӣ бошен тибқи тағйиротҳои нав. мисол пештар ҳамин хел буд ки гости вақте аз Россия мебаромад 3 моҳ пас метавонистен Россия бирен тибқи қонун. ҳозир ҳамира муҳлатша зиёд кардагиянд. вақте ки шумо гостену аз Россия берун мебироен, то 9 моҳ аз байн нагзара, мақсад тибқи қонунӣ шумо ҳақ надоред ки вориди Федератсияи Россия бишавед. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон. ма патент дорам, хизмати ҳарбиям кардам. агар ма вид бигирам, ягон проблема мешавад? ягон проблема намешавад, бародари азиз. ҳамин доштани патент ҳам мисол пропускат накардан барои пардохт кардани пулаш, вақте ҳамин ҳуҷҷатҳоро гирифтан, яке аз плюсош мебошад, бародар. ин ягон мушкилӣ намешавад барои шумо. як нафари дигар нависондай: салом акай Сорбон. вақте ки дар спецприём маҳкам бошӣ, мешавад ки тезтар ҷавоб бидиҳанд.
дар спецприёмҳои Федератсияи Русия барои беҳуҷҷат гаштан мисол маҳкам мекунанд. Агар ки шумо интизор бошавед ки худшон равон кунанд аз ҳисоби худшон, этап карда равон мекунанд. Мисол 1 моҳ пас ё 2 моҳ пас очират ки расид, баъд равон мекунанд. Ва ё махсус рӯзҳои муқаррар кардагианд ки танҳо дар ҳамун рӯзҳо бигем ки равон мекунанд. Ҳар рӯз вуҷуда мумкин нест. Нафарҳое ки худшон шароит доранд ва мехоҳанд ки тезтар бароянд, мисол метавонад ки ягон наздикҳошон рафта дар оҷа номнавис мекунанд, ба очират ягон рӯзи ҳамун муқаррар карда шонда ҷавобшон метаванд. Баротов нависонда: ассалому алайкум сози ака. Агар Россияда хизмат кунӣ, Тоҷикистонда хизмат мебарам, двойное гражданство дошта бошӣ. Хизмат кардагӣ бошен, агар не, дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай озод мебошен. Агар дар иҷа карда бошен, дар Россия озод мебошен. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. Ҷои шиносномаам вараводид. Ба пула ё ки не проверка кардан? Бале, пулакияй. Шумо дар уҷа мерен, данёхтона проверка мекунен, паспортона отпечатки меспорен и маблағ пардохт мекунен, чек мекунен. Як нафари дигар нависонда: салом. Доғи судӣ чӣ маъне дорад? Тирма шида бошӣ ё ки аз сари суд халос шида бошӣ? Ҳамирам судӣ мешава. Аз сари суд агар ки сафед карда шуморо ҷавоб дода бошанд, не. Яъне ки аз сари суд ҷарима карда ҷавоб дода бошанд, уголовный кодекс хати, албатта и доғи судӣ ба ҳисоб меравад. И на танҳо ура дар назар надорад ки мақсад то турма рафтагӣ набошанд ё ки то сизо рафтагӣ набошанд, доғи судӣ намегиранд. Ҳамун ҷаримарам тибқи уголовный кодекс доғи судӣ мегирад. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум. Ман мехоҳам равам, чӣ кор кунам? Барои ба кор таъмин кунӣ мо гуфтем ки мерен ба вазорати меҳнат муроҷиат мекунен. уҷада қабул мекунанд, мисол номнавис мекунанд, баъдан ҷое ки кор ҳастай, мисол ба кор даъват кардестиянд, агар ки ҷойҳои корӣ холӣ боша, шаҳрнома мекунен ва ҳамуҷа сафарбартон мекунанд. Зиндаву сарбаланд бошен. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.